ҳар қадами Дилором таҳти назорат аст. Телефонаш бояд ягон лаҳза хомӯш набошад. Сари вақт ба занг ҷавоб диҳад ва бидуни иҷоза ҷое наравад. Агар мабодо дар соати муайян кардаи шавҳар ба хона нарасид, тарс вуҷудашро фаро мегирад. вақте ман мерам дар раҳ мисол дер мекунам, транспорт дер мешавад, дер меом, ягон кор меша, занг мезанам, мепурсам, немегӯяд дурӯғ гуфтӣ, дига ҷо рафтӣ, духтар нарафтӣ, хонаи учат нарафтӣ, дига ҷо рафтӣ, дер омадӣ. Яъне ки ман дига зиндагӣ намекунам қатъи. ман дар куҷои бошам тарсида давида ба хона меом, чанд бор қариб мошин маро дар раҳ мезад. сабаби аслии тарси Дилором ҳам на латуку, балки бештар таҳдид ба талоқ кардан аз сӯи шавҳар аст. Дилором аз дигарбора хонавайрон шудан метарсад. бо ҳозир рашта саломатим соз нестай, бояд ки духтар гуфтааст ки нерв чит накунед, асабӣ нашавед. ман ҳар минуту секунд асабӣ мешавам, барое ки ҳар як лаҳзаи қадами ман дар назоратай. ана трубката мекишӣ, барқас мекишӣ, зарядат буд нашид, дар куҷо қити касе гап задӣ, мегӯм бовар намекунам. 90% занони шавҳардор дар Тоҷикистон аз шавҳарони худ метарсанд. ин натиҷаи як пурсиши Кумитаи омор ва созмонҳои байналмилалӣ аст. дар маҷмӯъ 8000 хонавода мавриди пурсиш фаро гирифта шуд. дар ҳамин хонаводаҳо наздики 48000 аъзоёни хонавода яъне ки ҳастанд. аз рӯи мисол тадқиқоти мазкур 10000 зиёда аз 10000 мисол занҳои синни 15-49 сола мавриди пурсиш қарор гирифтанд. Мадина Низомова ҳуқуқшиноси созмони ҷамъиятии ғамхорӣ аст. ҳар рӯз дарди дили чандин занро гӯш мекунад ва машварат медиҳад. ба гуфтаи ӯ, маъмулан тарс ба дили духтарон ҳанӯз аз хонаи падару модар ва аз хурдсолӣ ҷой карда мешавад. ин эҳсос дар хонаи шавҳар бештар мегардад. тарс бештар дар дили онҳо ҷой мешавад ки якум ҳолат ин бадном нашавам, падару модарамро бадном накунам. ин як тарс аст. тарси дигар ин аст ки агар шавҳарам ба ман талоқ гӯяд, ман ба куҷо меравам. ин як тарси дигар аст. тарси дигар ин аст ки ман бешавҳар чӣ кор мекунам, ҷомеа маро чӣ хел қабул мекунад. талоқу таҳқир ва латукуб аз омилҳои аслии тарси занон аз шавҳаронашон гуфта мешавад. таҳлилгарон мегӯянд, мардум бо ин роҳ мехоҳанд занонро зери итоати худ қарор диҳанд. агар решаи онро кобем, ҳамин дар тарс аст. аз сабаби он ки як шахс ба шахси дигар тарсро раво мебинад, фишорро раво мебинад, зери фишор қарор медиҳад, тарс дар дили он шахс ҷой мегирад ва ҳамавақт гӯё ки дар сари сӯзан нишастааст, худро дар чунин ҳолат ҳис мекунад, ҳолати равонияш бад мешавад. таҳти назорати пайваста қарор доштану бо эҳсоси тарс зистан занонро дар ниҳоят ба ҳолати афсурдагӣ мерасонад ки паёмадаш хуш нест. камтар агар иродаи мустаҳкам надошта бошаду худаш бар зидди ҳамин тарсу бар зидди ҳамон фишору назорат мубориза набарад, аллакай ба стресс гирифтор мешавад, ба депрессия афтиданаш мумкин аст. маҳз ҳамин ҳарос аз шавҳар ва ҳам ҷомеа боис шуда ки ба гуфтаи Фарзона аксар занон аз мушкили худ ва ҳатто зӯроварӣ ҷое шикоят намебаранд. ҳатто заноне ҳам ки соҳиб маълумотанд. бо ин ҳама бархе махсусан мардон фармонфармоии занро ба шавҳар на тарсу ҳарос, балки як ҷузъи фарҳанги оиладорӣ ва намунаи эҳтиром ба шавҳар унвон мекунанд.